мехостем фаҳмем, ки Фараҳноз якчанд муддат буд, ки шумо аз акай Наимҷон дур шудед. Сабаб дар чӣ буд? ва амн нафароне ки намехоҳам пешравии мара, ман мехоҳам ҳамеша муваффақ бошам, ҳамеша пешсаф бошанд, каналашон хуб бошад, ровӣ беҳтарин бошанд. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки шояд ин рақобат бошад, шояд рақобати ана ҳамон бошад, ки ман пешрафта истодам. Аз ҳама чиз маро чӣ дилшикаста кард? Якчанд нафар навист, ки шояд тура худо задаги туда беморхона. Салом Фараҳноз. Салом. хуб, якчанда саволҳое ҳастанд, ки аз мухлисон пӯшида ҳастанд ва мухлисон мехоҳанд, ки аз ҳамин саволҳо аз худи Фараҳноз пурсон шаванд. саломи худро ба ҳамаи мухлисонам мерасонам, ба сомонаи Фараҳноз лайф мерасонам ва омода ҳастам, ки ҳар саволҳое ки беҷавобанд мехоҳанд ҷавоб гиранд, омодаем, ки ҷавоб бидам. Хеле хуб, беҳтарин. хуб, мехостем фаҳмем, ки Фараҳноз якчанд муддат буд, ки шумо аз акай Наимҷон дур шудед. Сабаб дар чӣ буд? ман аз акай Наимҷон, аз барномаҳои медониёне ҳеҷо дур нашудам ва нахоҳам шуд. Бениҳоят барномаи медониёнеро дӯст медорам ва эҳтиром дорам акай Наимҷонро ва ин барнома маро ҳамин қадаре кард, байни мухлисон маро машҳур кард. Маро мухлисон аз рӯи ҳамин барнома шинохтанд. Ман дур нагаштам ва нияти дур шудан ҳам низ надорам. Бо баъзе сабабҳо, ки акай Наимҷон ба наздикӣ консерти худро доранд, аз ин сабаб ман дур будам ва бо корҳои худашон банд ҳастанд ва сабабе ки ман якчанд моҳ пеш ман хеле зиёд дур будам, ин ба ҳамагон маълум аст, ки сабаби бемор будани ман буд, ки ҷарроҳӣ бардоштам, ман ҷарроҳӣ шудам. Аз ин сабаб ман якчанд муддат дур будам ва ҳама мухлисон дар сайтҳои иҷтимоӣ ман менавистанд, ки апай Фараҳноз аз акай Наимҷон ҷудо шудаед, шумо ҷанг кардаед ё гапҳои шумо гурехтааст, чаро аз ӯ ҷудоед? Ва ман пурратар ва муфассалтар фаҳмонда натавонистам ба мухлисон, ки ман бо сабаби бемор буданам ман дур будам ва имрӯз мегӯям, ки ин сабаб асосияш танҳо бемории ман буд ва мон баргаштем. Боз акай Наимҷон худо хоҳад консерти худро баргузор кунанд ва боз барномаи медониёне ва дигар барномаҳои нав ба нав, албатта ки пешкаши мухлисон аст. хеле хуб, беҳтарин, раҳмат, саломат бошед. шумо беморӣ гуфтед. оё мухлисон бештар мехоҳанд донанд, ки чаро ки Фараҳноз дар ягон сомона ё ки ягон бор дар барномаҳояш аз рафти бемориашон огоҳ намекунад? ҳозир саломатии шумо чӣ гуна бошад? оё замоне ки бемор будед дар беморхона будед, киҳо хабаргирии шумо рафтанд, аёдати шумо рафтанд? Хеле мухлисон мехоҳанд, ки аз инҳо донанд, яъне бархурдор бошанд. ташаккури зиёд. Бениҳоят саволи чӣ мегӯянд таъсирбахш, саволе ки ҳатто ба гуфтанаш аллакай дард мекашам. хуб, ман нахостам, ки чӣ мегӯянд ҳолати бемории маро мухлисон донанд, зеро дар байнашон ҳаст нафароне, ки зиёд эҳтиромам доранд ва намехоҳанд, ки як касро бидонанд, ки то чӣ андоза ҳолаташ хубтар буд ё бадтар буд. Ба ман мегӯянд, ки шумо апай Фараҳноз ҷарроҳӣ бардоштед, чаро аз бемории шумо чанд моҳ гузашт ва шумо боре ҳам аз ҷарроҳии худ, аз бемории худ ба мо нақл намекунед? Ва ман фақат ҳаминро гуфтамем, ки ман 2 моҳ пеш албатта ҷарроҳии вазминро бардоштам ва ҷарроҳие, ки ман пас аз 8-9 соате, ки чашми худро кушодам ва беморӣ, медонед, бароям бисёр чизҳоро омӯхт. Бисёр аз баъзе дарсҳое, ки ман то имрӯз таҷрибаи зиндагиро наомӯхта будам, маҳз ана ҳамин беморӣ сабаб гашт, ки ман инҳоро биомӯзаму некро аз бад ва дӯстони хубро аз бад фарқ намоям ва умуман ба кӣ лозим ҳастаму ба кӣ не, умуман чӣ гуна будани дардро ҳис кунам ва фаҳмидам, ки нафароне, ки дар беморхона меафтанду дарди ҷарроҳиро мебардоранд ё ки як ҷояшон дард мекунад, онро мефаҳманд, ҳис мекунанд, ки дард чист. ва ҳангоме, ки ман тӯли 2 ҳафтае, ки дар беморхона хоб будам ва боз тӯли 2 ҳафтае, ки ман дар хона хоб будам, аз он нафароне, ки ба хабаргирии ман омаданд, ба аёдати ман омаданд, худашон медонанд, агар барномаро тамошо кунанд, хуб медонанд, ки ман киҳоро дар назар дорам. аз ҳамаи онҳо миннатдор ҳастам ва миннатдории худро баён мекунам, ки дар лаҳзаҳои ҳассоси ман, дар лаҳзаҳои бадтарини ман, дарди ман, ки аз ҳама муҳим саломатӣ аст, дар канори ман буданд, маро танҳо нагузоштанд. хуб, беморхона як ҳолат дорад.
хуб ҳеҷ чиз намехоҳӣ, фақат чашм ба рӯи дар аст ва мехоҳӣ ки як дӯсти ту, як наздиконат албатта ба хабаргирият биёянду аз аҳволи ту бохабар бошанд. ва ҳамин лаҳзаҳо шуд ки дар беморхона ман лаҳзае набуд ки беодам бошам. ҳамин лаҳзаҳо набуд ва ҳар соату ҳар лаҳза наздам пур аз одамҳо буд ва чӣ мегӯянд, аз ҳама чизе ки зиёдтар таҷрибатнок кард, гуфтам агар сиҳат шавам фақат ба назди аёдати беморон меравам ва агар мухлисон аҳамият додагӣ бошам баъд аз беморӣ, ҳатман ин чизро ман кардам ки дар куҷое ки як бемор ҳаст барои ман муроҷиат мекунанд, ман бе ягон миннагӣ назди ӯ меравам ва аз ҳолу аҳволи ӯ бохабар мешавам. ташаккури зиёд. мо аз худованд хоҳонем ки шумо дубора ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. ва саволи дигар ҳамин буд ки чаро шумо маҳз ҳамин соҳаро интихоб кардед? Чӣ зарурат буд ки маҳз ҳамин соҳаро интихоб кардед? ташаккури зиёд. Ман ин соҳаро аз хурдӣ ман дӯст медоштам ва дар якчанд барномаҳо ман гуфтагӣ ҳастам ки ин касб аз хурдӣ дар дилам ҷо шуд ва маҳз падари ман дар ҳамин соҳа аст, журналист ҳастанд ва ман он касро дида, намегӯям ки тақлид ба он кас накардаму идеали ана ҳамин худро дар зиндагӣ, устоди худро дар зиндагӣ падарамро медонам ва ҳамеша дар корҳояшон дидам ва аз ана ҳамон синфи якуме ки ман ба мактаб рафтам, ман аллакай шеър хондану ровигӣ карданро дар муассиса ва берун аз муассиса ман фақат баранда будам ва хостам ки мактаби миёнаро хатм намояму маҳз интихоб намоям ана ҳамин соҳаро ва ҳамин тавр шуд ки худованд бо хости худованд, албатта бо чӣ мегӯянд дастгирии анамин худованд ман тавонистам ки бароям лоиқ донист ки ман касберо ки дӯст медорам бирасам ва мактаби бузургеро ки аз телевизион омӯхтам ва ҳамчун журналист ман дар телевизион кор кардам ва ҳамин тавр дар ютуб канал дар аввали маротиба дар барномаи Акай Наимҷон Медониёне маро даъват намуданд ҳамчун ровӣ ва барномаро ки гузарондам ба мухлисон писанд омад ва маро мухлисон қабул карданд. Дӯст доштам ана ҳамин мавриди ютубро, дохили ютубро ва ки ман чӣ мегӯянд муваффақам шудам дар ин соҳа ва зиёдтар касбамро дӯст доштам ва чӣ мегӯянд ва баъдан канали худамро кушодам ки зиёдтар бо мухлисонам бошам ва хулас ба мақсади худ расидам ва пушаймон нестам. хеле хуб, беҳтарин. мо дар ин роҳ шуморо муваффақиятҳои зиёд хоҳонем ва гуфтанӣ ҳастам ки бисёриё мегӯянд ки дар ҳамин соҳае ки шумо интихоб кардагӣ ҳастин, бисёриё намехоҳанд сабаби пешравии шуморо. шумо чӣ гуфтанӣ ҳастин дар ҳамин? бениҳоят саволи нағз ва медонам ин барномаро агар он нафарон тамошо кунанд худашон хуб медонанд ва ҳаминро ҳам медонам ки вақте дар беморхона будам, медонед аз ҳама чиз маро чӣ дилшикаста кард. якчанд нафар навист ки шояд тра худо задаги ки дар беморхонаи ҳамин саволҳо мада буд, ҳамин суханҳо мада буд. лекин ман фикр мекунам ки ҳар чизе ки аз ҷониби худованд мешавад, ягон барги дарахт берозигии худованд намерезад, намеҷунбад. ҳамаи ин имтиҳони худованд буд ва ҳамагон дар ҳаёт бемор мешаванд ва бо хости худованд сиҳат мешаванд ва ҳамин хел буд ки ва боз якчанд суханҳои дигар шунавидам ки Фараҳноз пас аз беморию пас аз ана ҳамин қадар шикастанҳояш дубора бар намехезад ва ӯ дигар Фараҳноз пештара шуда наметавонад. ва вақте ки ман дубора баргаштаму ба саломатии худ, саломатиам шифо ёфту ва дубора баргаштам, канали худро дубора чӣ мегӯянд барқарор кардам ва ба назди мухлисон баргаштам ва боз гуфтанд ки ба якчанд дигарам навистам, Фараҳноз шумо тарки саҳна кунед, бас кунед, ҳами беморам шиден, ҳамин қадар шикаст хӯрдан, дар шумо дарс неста ки шумо бас наметавонед. ва ҳамон нафароне ки намехоҳам пешравии мара, ман мехоҳам ҳамеша муваффақ бошанд, ҳамеша пешсаф бошанд, каналашон хуб бошад, ровии беҳтарин бошанд. ба хотири чӣ? Ба хотире ки шояд ин рақобат бошад, шояд рақобати ана ҳамон бошад ки ман пеш рафта истодам. ҳамеша муваффақ бошанд, эҳтиромашон дорам он нафаронро ки рақибони ман ҳастанд ки ман пеш меравам. ҳамеша сиҳату саломат бошанд. он нафароне ки хостанд ки ман бишканаму дубора барнахестам, ман ҳастам, худованд ҳаст, бандагони худованд ҳаст ва
ман дубора бархестам, ман ҳамон Фараҳнозам баргаштам то худро аз он қадар ки қавӣ будам бозам қавитар созам, ба хотири як касе, ба хотири як чизе, ба хотири умуман ҳаст як умеди кӯчаке дар дилам ба сӯи худованд ки ман дубора баргаштам. ташаккури зиёд барои вақти худтон аҷдо кардан ва барои саволҳои мухлисотона ҷавоб додан. ташаккури зиёд он мухлисоне ки маро тамошо доранд айни ҳол барояшон гуфтанӣ ҳастам ки аз ҳамашон миннат дорам, аз ҳамашон, зеро ки ман намегӯям ки ҳамагон маро дӯст медоранд. ҳаст аз байни 100 нафар 10 нафар намехоҳанд маро, шояд суханронии ман ба онҳо писанд наояд, ки барномаи ман ба онҳо писанд наояд, умуман як чизе ҳаст, вале дар байнашон ҳаст нафароне ки маро дӯст медоранд, барномаи маро тамошо мекунанд. Ташаккур ки ҳар лаҳза ман ҳоло ки сиҳат ёфтам, лекин ҳар лаҳза аз бемории ман мепурсанд, дар паҳлӯи ман ҳастанд. Зиндаву саломат бошед, ҳеҷ гоҳ дур намешавам.